хеза 2020 мега временно фаъолиятша стоп кардагия. Сабабаш дар чи ака? Мо ҳам шунавидем, ки Карлион дар соли 2020 дӯстиам надоштем вроде би мо. Вай мухлиси ма. батли Рейкл ва Шахер бояд моҳи декабр ака баргузор гарда. Ҳамон батл мера ака ё ин ки не? Рейкл қатъякаш. Яъне шонемси? Фишанҷа карчи. Ака азиз, ман дар ин барнома мехоҳам ай худат ва ай Ландмастер Меҳроҷ Бахшиш пурсам. Қати Ландмастер ягон проекти савмисли шиданаш мумкин ё ин ки не агар ки тарафайн розӣ бошанд? Дар пресс-конференсияи Шона Райдер бигем дар рӯбарушон ягон нафари хезе набуд. Сабаб дар чӣ буд? Як саволи дига дорам, шояд ҳамин саволи ман нафорад ака, не ки савол аниқ метиҳам. Ма худма как душмани элан искадам амҷода. Ай салом алейкум. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Салом алейкум ака азиз. Салом алейкум. Мо пешай қад шумо салом алейк кардан каналтонро уже реклама кардагем. Ва саволи якми мо ман пешаки аввал миннатдорӣ баён кунам ки даъвати моро рад накарда ака, барномаи мо иштирок карда азу рамад. Саволи якми мо барои чи ака канали шахсӣ хитак шудем? Ба хотири худам, ба хотири мухлисо, ба хотири сухани бародаро, ба хотири ҳама. Мақсад хубтар айда бо. Мумкин яхе проектҳое ки дар хеза 2020 намехостем партан дар ҷои партнерам хе? Ба ҳамин сабабам бо гуфтам да, ба сабаби сухани бародаро, бо сабаби мухлисо. 3-4 сабаб қати. Фаҳмо ака, Шнапс дар як барнома мега ки хеза 2020 мега временно фаъолиятша стоп кардагия. Сабабаш дар чи ака? Сабабаш проект сохтастем. Бояд аз нав бикунем кормаша мақсад. Буд мешава проект. То соли нав аз начид ягон чи намекунед? Мекунем. Айна масалан худам дар канал мепартом. Ина шодӣ бо канали история MP3 дора. Канали худашда фақат история MP3 мепартоя. Агар бачаҳо ягон клип кунанд мепартоянд. Накунанд намедонам. Фаҳмо мо ҳам шунавидем ки Карлион дар соли 2020 дига ягон клип намекунад. Ин гап роста ё ин ки не? Ягон воқеият надора ин гап. Наоборот бо клипҳо, барномаҳо, лайфҳоро зиёдтарак мекунем. Дар ҳамин соли 2020. 20 охиришда бо саршавии 2021 да. Фаҳмо ака, Рейкла дар як барномааш гуфтагӣ буд ки ман батл намерам, ман оҷа дӯстиро канданӣ мерам. То андозае мо медонем ака азиз, худат хали инсони вай дӯстӣ мехоҳӣ, дӯстӣ мекунӣ қати одамон. Қати Рейкл ягон бор рӯбарӯ шудагем ё ки полностью стоп ай ба ин то? Ма рост дига баъди батл дига надидамош. Пешай батл як дисе бор дидагишам. Хе дӯстиам надоштем вроде би мо. Вай мухлиси ма хе ба гуфти худаш. Ҳамон батл да гуфт ки ма дӯстима кандум, ман намедонам вай кадом дӯстиро мега. Дӯстӣ ал пеш мардона мега, бозорчаи дӯстиро мега. Яъне ки дӯст набудем. Кадом дӯстия канда номаълум. Дӯст набудем, ма намешем. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. Батли Рейкл ва Шахер бояд моҳи декабр ака баргузор гарда. Ҳамон батл мера ака ё ин ки не? Куҷада чи хеле як бачаҳои хези қати мо бояд бошем батлда. Мо мерем як бор дига поражение Рейкла тамошо мекунем. Бо як бор дига тамошо мекунем, чи хеле норозигӣ баён мекунам. Ҳамон комментариҳое ки шида будан, ака азиз, мақсад барои тара чӣ хел будан? Ҳамчун нафаре ки батл кард ва дар батл ғолиб шуд мехонӣ, барои тара чӣ хел ошӯшение буд? Чота хеле чӣ буда? Мушӣ буд. Ман фикр кардам ки мушӣ ай. Яъне шуморо фикр мекунем ки комментариҳоро Рейкл ташкил кардагиам хе? Рейкл қатъякаш. Яъне шонемси? Мақсад ҳамаш харидагиам комментариҳо. Анатолио, Юрий Сергеевич, ва якҷо мешиносанд маро, ва якҷо медонам батла. Як галат одамое ки як одам 98 сабшин чи комментари мондагия, як аккаунт дига. Проверка кардем шумо?
ҳамаша дида биромадаем ростига ман дилам мондаям батла ай комментариёву кор нест ростига. саволи навбатӣ ман бо оиди ин батл ака ман ӯ рӯз як барнома тайёр доштам ва ин батли шумо як атрифкаша гирифтанӣ будам ки каналда дидам батли Карлион vs Рейкл нест. Вай куҷо шуда ка удалӣ чӣ кардем чӣ кор шуда? Бигем уҷада яда минусаш неавтор буд ва ём жалобрӯй кардам бо ба хотире ки ҳар рӯз гап меомад ки комментариё хеле бигем ай хонагиёам гап расид саперникам дам ай хонагиёшонда гап расид ҳам хеле нитода бигем шид. Ана батл ман ростига ба ин батл раз саперник хеле мушкат қатъи командаш раз қабул накардан ман ҳам бигем судиё голосшон надодану ва то ҳозира ба ҳам голоси додагӣ чон қонеану ба қувват танистодагиан ҳамиш ман дабастай ам хеле батл ман дига ба фикрам хеле ошибка дига намекунам да ба фикри ман ранги бигем ношукрӣ шидай тарафи Рейкл ки ва ам хеле полни китоби дардаш ам хеле хок загӣ буд хок ҷамъ шудагӣ буд пуфш кардем ам хеле тозаш кардем мардумда нишонш додем хайпш додем наоборот ӯ мехост ки зиёдтар хайп бигира ки мо гуфтем фишанҷа карочи. фаҳмо ака батли Райдер ва Шон МС бояд рӯзи якум баргузор гарда ва то андозае мо медонем аллакай текстои Райдер ака гӯш кардагӣ ва фикри та ин батли Райдер Шон сахттар мешавад ё ки батли Райдери Стёпа кардаги Шон? ин батла тамошо мекунӣ ба мефаҳмӣ барое ки дар батли Райдер Стёпа Райдер ба қувват буд Стёпа камтар ба қувват буд анаида намедонам ба ғайри Райдер ки ба қувват айда батл яъне текстои Райдер ранги ҳамун текстои батли пешинаш ҳаюда ба қувваттар ҳаюдам ба қувват жёсткитар бо ба қувваттар жёсткитар. хай ки савола додан уже нодуруста ки мезанам ин саволам ха мегзарем барои чи ака азиз дар трекот бисёри бад калимаҳои англисӣ истифода мебарем барои ки дар батлоам дар любой ҷо калимаҳое ҳастанд ки мардум вақти ҳамин суҳбаткунӣ дам ягон калимаи англисӣ хуш мекунад калимаҳои русӣ хуш мекунад ин чи хеле ки дар вақти суҳбаткунӣ одами любой одами тоҷик мақсад хуш мекунад гап занида ҳамурам дар треко ҳам хеле хуш мекунем ки шитоби оддӣ боша фаҳмо боша не ки оказывается бисёри чизош нофаҳмо будем мардумда ман нафаҳмидам да ҳай ҳисоби диалекти ҳамун суханам произнес кардани ман неву ҳай ҳисоби ки ҳамун калимаро намедонистаям тоҷикиш кунем агар ҳамаша намефаҳмам ина мақсад трекҳое дорум ки ҳамаш тоҷикиян ягон калимаи русӣ ва англисӣ надорад ва ё кам қадргардонӣ шудагиян қадрдонӣ шудагиян ва трекҳое ки 40% гапҳош англисиву русиям ва ё нағз қадрдонӣ шудагиян. фаҳмо ака тректон қатъи Lonely Century Душанбе зур гузаштаги клипшам ҳама тарафа трек девона ҳамун трека барои Умеда Парсаева Lonely гуфт хондаги ҳамин гап роста ё ин ки не? уҷадай хеле шит карочи братан рости гап да ҳамун чиста барои Умеда хондаем баха карочи бахаи Lonely ҳам хеле симпатия дора ҳам духтаракда ба Парсаева симпатия дора хай ман рости гап ака ози агар бигум симпатия надорум боварам намекунем не ки надорум мардагурям да ҳар кас хай ака вкусуча дора не ки бигем ҳамҷада текста ҳардумон якҷоя навистем ва тексти ма дам як ҷош домаге тексту дам як ҷош домаге ҳам хеле бигеми ба хости дилӣ ба хай Lonely буд ягон бори баха надохтестаму просто текста бигем ҳам хеле як хеле кардем ки текстомон мувофиқ буд. в общем чиста барои Умеда Парсаева буд трек не барои центри Душанбе яда ҷошта хушид бисёриҳо мумкин нафаҳмида бошанд ҳамин гапа хапе упе мегзара ба шахсе ака Умеда Парсаева хапе упе не ки ман ӯро надидам пеш ягон бор образи художникае ва трек образи художникае я мисол ман художникам ман образ метавонам да бисёри трекҳо дорам ҳамун клипи МК-ро сёмка кардан да дида будем шахаи пеш баъзеҳо гуфтанд ки ӯ кадрҳоро ҳар ҷо гирифта не бародарҳоро чиста сёмка кардаги буданд. ака азиз ман дар ин барнома мехоҳам худат ва ландмастер Меҳроҷ Бахшиш пурсам барои чи барое ки як савол дода будам дар ҳамун савол як ҷавоб ту додӣ ва як ҷавоб ландмастер дод фикр мекунам ҳамин саволи ман сабаб шуд ки якчанд муддат байни ту ва ландмастер ака дар барномаҳо ё ки дар трекото мешид ягон лави даҳан қатъи намёб додан
шояд ягон чиз дигар сабаб бошад, не ки агар ками саволи ма боша, ман ҳарди шумо бахшиш мепурсам. Ана як саволи дигар доштум ки қати Landmaster ягон проекти савмисли шиданаш мумкин аст ё ин ки не, агар ки тарафайни розӣ бошанд? ма фикр мекунам, не ба фикр. барое ки ма бисёртар ҳамин трекомо қати райдер мекунам, қати халовски мекунам, қати шнапс мекунам. Значит ягон чизи савмисли қати Landmaster намешавад. Планда нест. ин савола барои чӣ додам? Барое ки дар барнома ба фикрам Шахер мега қати Landmaster ягон нафар хезе батл намекунад. Ба ҳамин хотир дар пресс-конференсияи Шона Райдер бигем дар рӯбарушон ягон нафари хезе набуд. Сабаб дар чӣ буд? Уҷа Шона МС буд, Дазл буд, Рейкл буд, Кеш буд. Ба фикрам ай бачаҳои хезе ҳеҷ ка набуд. Райдер тоқа буд. шер нарам худш тоқа меравад, ҷавоби любой шахоламата. Хе сабабш ҳамида мебинем. хе в курси буда, не ки Райдер мера? медонистем ки аюдаи ҳама чӣ худш мебурояд. ай ҳамин сабаб нарафтем. як саволи дигар дорам, шояд ҳамин саволи ман нафората акана ки савол аниқ метиҳам. дар батли нави КМС 6-1 дан ҳамуҷа Эловна як гапи дағал мегӯй. Инаҷа халияи шамхалияй. Сабаб дар чи акаму? Сабаб ҳамун саршавӣ батл. Мақсад пешаи батл ягон шунгӣ дошти, ягон гап чапай? Не, ягон мо наоборот салом алейк мекардем, чақчақ мекардем, обшизӣ гуфтагӣ будем. ҳамин ин сабаби ҳамин бигем сабаби ночиза. ҳамин салом алейк мон уже не то было ҳамҷода назари ман ки ман худма как душмани элен искадам ҳамҷода ай салом алейк. ина мақсад мо қати парвизам салом алейк кардем, чақчақ кардем, қати хита мақсад не ки ҳамҷода хеле хинакдилона ҳис кардам да ҳамин отношенияи элена ба нисбати худам уже ҳамҷода чота. Яъне ӯ суханҳо пешаи батл набуданд. ӯ чанд ҷода бех гӯш мада хай намедонам. ҷода ман бисёр вақт аҳамият надодам. ҷода ман яда гапи шоироро хеле ремикс кардагӣ будам. ҳамҷода омад бех гӯш мада гуфт нагӯ гуфт ки карочи нагӯ ки ҷодамо коркуноам карочи гуфт. чанд ҷодам хеле намонд ягон. агар не ман худам ҷода ақл доштам, медонистам чӣ кор кардистам. яъне аму дар назари ман ҳам хитоб ки хеле батл душманӣ ҳис кардам нисбати худам барои ҳам кар дигар ҳамаш садай. рости гап ман ҳамчун нафаре ки аму чизода шоҳид будам акам. Навик аму Элена чанд бор гуфт барои барандагӣ кардан. Ман намекунам. Хулоса аму сум гирифта барафа фикр мекунам ки нисбати шумо ягон вай надорад. Чӣ меган шакар? ғараз меган? ман хай чӣ ман гуфтам? фаҳмо ака. мегзарем саволи навбатӣ ака. ай реперои тоҷик кида ҳамчун мухлиси ака ягон нафар ҳаст, чтобы гӯшш кини пастайна ва бугӯ ки ман мухлиси ҳамин одамам. бачаҳои худмонро гӯш мекунам. Райдера гӯш мекунам, халовскиро гӯш мекунам, шнапса гӯш мекунам. ҳамаи трекошонро ки хеле кам. хай ҳастанд бачаҳое ки мақсад пастаяна гӯш мекунам, бо ҳастанд бачаҳое ки тематикашон ягон вақт маъқул намешавад, ягон вақт маъқул мешавад. ина симпо як сол як трек мебура. трекаш уже демош мада ҳаста, ман ҳамун то бировардани ӯро гӯш мекунам, уже яхе вақт умед ма мекунам ки оли ҳамин трекша мебура, барои ки агала демо дора. хеле трекҳои зур мекунад симпо. хеле фикри хаёлиш значит уқадар реп нест. лонлиро ҳам гӯш мекунам, яхе трекоша, трекҳои қади худам хондагӣ ҳамонро гӯш мекунам. ин савола чиба додам ки оё бачаҳои хезе ҳамаша якдигарша гӯш мекунанд ё ки не. дар як барнома дорем, ҳолиам номондагӣ шинастем ака. номи хушрӯ наёфтем мешавад, номи падхаҷаиши дамҷа номи треки Дазла мегирам, акаи Шодӣ Шинапс мега, треки Таға мега, ба як худаш мефаҳмад ки номи трек Киртаи сафед намепӯшам ба. Киртаи сафед ма чапан намепӯшам. акаи азиз тра ҳамчун уже як репери ба таҷриба, репери бигем ба як ҷое расида гуфтан мумкин аст. бисёр нафаро ки нав реп сар мекунанд ва нав касбанд, ягон тавсия дода метавонӣ ки оё ҳамин чиза давом кунанд ё ин ки не? агар серёзно бихапанд, хеле шавқ рағбатшон зиёд боша ки оянда бихоҳанд амро давом битананд, ба қуллаҳои баланд бирасанд, тавсия метавонам ки далши болши бизананд. агар хеле балавасакӣ бошад, реперои то синни 30 бошанд, хубиш накунанд. хеле ози ҳамин замонада ҳастаи реперои то синни 30. баъди 30 дигар намехонанд мақсад. яъне ки баъди 30 ҳам бояд бихонанд. не, хелешастанд ки мақсади нигоҳ ки испарица мешаванд. даже бигем ягон
бушонам, нест ина баъди 30 мақсад уже гум мешавам. Одамо фромӯшон мекунанд ки ҳамон репер будан, бизнесмен будан, чӣ будан, шоумен будан фарландо. Мехоҳам ки ҳам хел як саркарди як чиза бояд то ахира баргардад. мисол акаи азиз хай синни соли шуморо дар видео намегӯям, баъди 30 худам ҳали дар гирди атрофи реп мешавад ё ки Ман боз мумкин меравад? гострайтер шавам ё ки ягон хеле проект бисозам, ягон бизнес мумкин кунам ё ки вообщем дар ҳамаи гирди атрофи реп всё равно ҳасти ака. ҳамин сай ҳама бисёртарак ҳамин гострайтериро нағз мебинам, барое ки и кала ҷумлаҳошу гапҳош бучаи надорад. Ман ака маънои гапта мефаҳмам ака, шояд бошанд нафаре ки ҳамин тарҷумаи гапта намефаҳманд, фаҳмонӣ хуб мешаванд. Гострайтер ҳамон одаме ки матн менависад, текст менависад масалан. фаҳмо Новобаста ба кира ба хча бигем Вообщем, ба дигаро нафаре вақт ки менависад. менависад гострайтер мешавад. ҳазор рамад ака азиз барои Зинда шумо, бошад. барои даъвати моро рад накардан, хеле ки ваъда кардем дар канали Хито Алакай. Интизор мешем ҳамо бекстейҷи клипи моҳпарира. Нафаре ки клипи моҳпарира дида бошед метавонен айни ҳол дар рӯи экрани шумо ҳастад, бидуроен ай канали ака азиз, канали шахсиш тамошо кунен. Дар описание ҳам ссилкаш ҳатман мешавад. боварӣ дорам ки подписчикои Иншоалло. мухлисои шумо подписчикои мо ҳам ҳастанд, абад набо мераванд. Иншоалло. ҳазор рамад ака. Гап не зинда боши.